салому дуруд ба кулли мухлисони сершумори Барселона ва канали БАРСЕЛОНАРО. Дар топ-5 чемпионатҳои Аврупо Барселона дастае аст ки бештар аз 37 футболбозаш ҳадди ақал дар як бозӣ иштирок кардааст. Танҳо дастаи Сен-Этьени Фаронса аз Барселона дида зиёдтар футболбозонашро дар бозиҳо истифода кардааст ки шумори онҳо ба 38 нафар мерасад. Илова бар ин, дар мавсими имсола 20 футболбози Барселона ба дарвозаи ҳарифон гол заданд ки ин ҳам барои даста иттифоқ буданаш далели бебаҳо аст. Жерар Пике дар бозӣ бо Атлетик шумори бозиаш дар дастаи Барселона ба 593 расид ки бо легендаи собиқи Барса Карлос Пиол баробар шуд. Ҳамаги як бозӣ пас Пике метавонад рекорди Пиолро шиканад. Дани Алвесро мутаассифона аз иштирок дар ду бозӣ маҳрум карданд бо сабаби бо корти сурх муҷозот шуданаш дар бозӣ бо Атлетико. Агар шикояти Барселонаро қабул накунанд, Алвес дар бозиҳо бо дастаи Эспаньол ва Валенсия иштирок намекунад. Мегузарем ба хабарҳои муҳим. Дар Барселона аз тарзи тамрин кардани футболбози нави даста АДАМА ТРАОРЕ дар ҳайрат монданд. Барселона ба нимувзятгари Интер Марсело Брозович шартномае пешниҳод кардааст ки аз пешниҳоди дастаи ҳозираш муҳлати тӯлонитар ва маоши зиёдтар дорад. Ҳамлагари Ливерпул Садио Мане танҳо ба хотири ду даста тайёр аст ки тобистон Ливерпулро тарк намояд. Яке аз ин ду дастаҳо Барселона мебошад. Ҳамаи хабарҳо дар барномаи имрӯза. Аз шумо дӯстон лайк, комментария ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акун дар ягон ҷо поза ёнбошро гиред ки давомаш мошини мегузарад. Дӯстон, футболи даставӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро ҳар рӯз тоб рақобатҳо интизор аст. Аталанта, Арсенал, Ливерпул ва Ювентус бозиҳои навбатии худро мегузаронанд. Барои бозам ҷолибтар кардани онҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои 1x истифода баред. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди БАРСЕЛОНАРО. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Амалгари нави дастаи Барселона АДАМА ТРАОРЕ ҳангоми тамринҳояш дар даста томи бошгоҳро дар ҳайрат гузоштааст. Аз рӯзи душанбе то рӯзи панҷшанбе Траоре дар як рӯз ду маротиба тамрин мекунад. Як бор саҳар бо футболбозони Барселона, дуюм баъд аз нисфирӯзӣ ба хона наmeраваду тамрини инфиродӣ намуда ба машқҳои ҷисман қавӣ будан шурӯъ менамояд. Ба замми машқҳои ҷисмӣ ва тамринҳои эҳтиётӣ барои ҷароҳат набардоштан хӯрокҳои ҳамарӯза истеъмол кардаашро ҷиддан назорат мекунад. Ҳангоми омадан ба Барселона дар бошгоҳ ҳама дар меҳнатдӯстии ӯ ва омодагии ҷисмияш ҳайрон шуданд, зеро ӯ фоизи камтарини равғани баданро дошт. Мураббии даврони кӯдакии АДАМА ТРАОРЕ гуфтааст ки дар вақташ ман маҷбур мешудам ки Траореро ҷамъ кунам ки машқҳои ҷисмонияшро ба ғайр аз тамрин бо ҳамдастаҳояш камтар кунад. Дар 20 бозии Премер-лигаи Англия Траоре ҳамагӣ як партофти головар дошт, вале дар Барселона дар бозии нахустинаш аллакай аз партофти ӯ гол заданд. Ҷисман қавӣ будану меҳнатдӯстияш як тараф, Траоре барои дар Барселона бозӣ карданаш масъулият ҳис мекунад. Тоттенхем барояш наздики 6 миллион евро дар як мавсим пешниҳод кард. Аммо ба хотири Барселона Траоре аз чунин маблағи гарон даст кашид ки ин боиси эҳтироми мухлисон бояд бошад. Нимувзятгари дастаи Интери Италия Марсело Брозович ки тобистони имсол муҳлати шартномааш ба анҷом мерасад, то ҳол бо Интер шартномаашро идома надодааст. Тибқи хабарҳои Интер нақша дорад ки давоми 10 рӯзи оянда расман идомаи шартномаро бо Брозович эълон намояд ва барояш қарордоди 4 сола бо маоши 6 миллион евро дар як мавсим пешниҳод намудааст. Монеи нақшаҳои Интер дастаи Барселона шуда метавонад ки тибқи хабарҳои охир ба Брозович Барселона қарордоди 5 сола бо маоши 8 миллион евро дар як мавсим пешниҳод кардааст. ба фикри ман ягона мавқеи Барселона ки аз шумори футболбозон танқисӣ намекашад, ин мавқеи нимувзятгарон аст. бо вуҷуди ин қадар нимувзятгароне ки дар даста дорем, боз як нимувзятгаро Лапорта барои рубичини тамрингоҳ меоварда бошад. модоме ки мувзятгар пайдо намекунанд ки дар бозиҳо ворид созанд ва аз ноилоҷи Араухоро ҳам дар маркази хати мудофиа мегузоранд ва ҳам дар канори рост. боз 8 миллион еврои дигар ба Брозович доданиянд. ин қадар нимувзятгар барои Барселона муҳим бошад, Миралим Пианичро биёранд аз иҷора. ба фикри шумо дӯстон, оё як мувзятгари дигар барои Барселона зарур аст ё ин ки не?
ҳамлагари дастаи Ливерпул Садио Мане варианти тарк кардани дастаи ҳозираашро дар тобистон омӯхта истодааст. Мане аллакай ба агентони худ хабар додааст, ки дар сурати пешниҳод кардани гузариш аз дастаи Реал Мадрид ё Барселона ӯ омодааст, ки Ливерпулро тарк намояд, зеро бозӣ кардан дар яке аз ин ду даста орзуи даврони кӯдакии Мане аст. Шартномаи ҳамлагар бо Ливерпул дар соли 2023 ба анҷом мерасад ва барои маблағи гарон ба даст овардан Ливерпул тобистон бояд ӯро ба фурӯш гузорад. То ҳол Ливерпул бо намояндагони Мане барои идомаи шартнома ба алоқа набаромадаанд ва дар сурати фурӯхтани ӯ аллакай ивазкунандаи Мане Луис Диасро дар ҳайат доранд. Дар солҳои 2017 ва 2019 Реал Мадрид кӯшиши гузариши Садио Манеро карда буданд, вале ин нақшаи онҳо барор нагирифт. Мақсади тарк кардани Ливерпул аз ҷониби Садио Мане ба хотири он аст, ки ӯ мехоҳад беҳтарин футболбози африқоӣ дар таърих гардад. Дар Ливерпул Мане рисолаи худро иҷро кардааст ва аллакай қаҳрамони Африқо гардид ва мехоҳад дубора қаҳрамони Лигаи Чемпионҳо бо дастаи нав гардад, ки бо Самуэл Этоо, Дидье Дрогба ва Ҷорҷ Веа баробар шавад. Дар мавсими имсола Мане дар 26 бозӣ ширкат варзида 10 голу 1 партофти головар анҷом додааст. Шумо дар бораи трансфери Садио Мане ба Барселона чӣ фикр доред? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ба ҳамин тамом бовар дорам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Дар ин ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали БАРСЕТиҷиро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.